Yep. Rally come on. Medoni kadom rally. Amöki. Jak hayot. Ты гуфта сух. Подпишись на канал, Ты гуфта мурд. делитесь на все соцсети. Neki. Na famidi. HM Records. Da чашам дига бдай тай пас дига рафтора имон маҳуй кунам шишай пивай хафтора рафтора ғам шадавай хиёле мекнам да ғамаш мезанам ва маст мешам пускай гирам баранаш майли хидат хости майли мажнуни пашти дари тенестам дига лайли ғайри ма чантай дига да ты додаги дил татвар бля номуснаме ҷиқад вақти қасам хрида кимеги май тиям чихеки ма дадиям вақти пеши дига кас даи ты ма да фикри тиям рали ки авторитетет намемонад як ҳаёт даре бести бу мухлис тез меброрад ҳаёт биё ҳақиқата гуво ба пои пастана забас ка нӯшидана дига даи чиз дастана заба ишёри ҳар як кора бирор бир ки вараққора қиссака гапой бидара фама шинавандорам ҳаёти мавита гили сирхи прагулкамон ма сӯхтам вақте дастша дастои удамон пашти сухдиён шоидай номбой чи пиён бидам сих бидам бе настроени ба дили гирён бидам дромадам хона оғоз кардам да блакнот ҳамимат на хотираҳои гузашта барои ма ғаниматан машқи камтар парто кайфа ёд кардам и гапота партофти ма баде қати ты фамидам ма ҳаёта ты доди шириниша неки тез гирифтиша ма ба ёдат баста қати кимгиёда маишат сигарети дастам шоидай ки кайки фикриты мия сарда бад ма берин меброма дигметам ти як бор нахости фамидан гапои дуни дил ма мехаридам ишқи тыра айо чад ба нархи қимат ки ӯ хост омоди сумдори оварты ба суханаш рафти ва камбағала натоф так сухтанаш а так ма хокиста шидам уже ай пеша бадам неки тыра пусид қалбат ма гуфтам басканака ахир ты кади корта бесум ё баразор та камбағалчан рефиқон кина намешнавам фарёдта фаришта ишқи санҷишай ё ки ҳақиқатай ки да ишқи ёзи главни рол суми кисатай дискадай кадоме мада гуфтай ма ғамзадай е мужик хидтай пишти арусит камзадай хела задай так метарси ай дастатиша ҳаёда хирсандиту намехоҳи талхиша а яке бубиниша яке чашма заша баду вақт мефаҳми мегӯй против рамаз нашам тишк яке мия дардаш ток мезана друнта вақте ё зайнита ё пелша мекушад дарутам вақте иш меқадрат кина зиндатай қабрат кина бад мефаҳми гапома бахшиш агар қарат кина неки ҳақиқатай чизе ё зира замондай қасам мехра вақте иши хаёлиш кори шайтондай вақте ё зайнита ё пелша мекушад дарутам ишк яке мия дардаш ток мезана друнта